мо ҳозир хуруши олмонӣ тайёр мекунем. Барои ин мода хеле ва ҷувори макаи очоронида шуда дар кор аст. баъд хеле капуст дидаед, капусти гул. ҳозир аввал капустро бо даст майда мекунем. капустро бо даст майда кардан лозим аст ки ғизонокияш кам нашавад. бо даст майда кардем. помидорро майда мекунем. метавонед бодиринг андозед, як дона лимон ҳам гирифта монед. инро дар охир ба ҷои уксус яъне сирко меандозед. акнун мо ин як қути ҷувори макаи очоридашударо мегирем, яъне ҷугориро, ва ба салатамон омехта мекунем. чун ҷугори худаш намак дорад, шумо метавонед ки тамоман намак наандозед. ба ин салат ҳамчунин тамоми наводи сабзавотро андохтан мумкин аст. ин бисёр пур аз витамин мебошад. акнун мо метавонем ягон, агар ки кабудӣ дошта бошед, кабудӣ андозем. мо камтар петрушка доштем, ҷаъфарӣ, онро майда карда андохтем. акнун ба ҷои сирко мо лимон меандозему, каме равғани растанӣ. ва вақте ки мо сирко ба ҷои сирко лимонро ҷафида андохтему, равғани растаниро, мешавад бисёрам хӯриши бомаззаи немисӣ. дар тамоми тарабхонаҳои олмон чунин хӯриши немисиро дидан мумкин аст. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон. ҳамеша дуогӯи онам ки дастархонатон пур аз нишод, пур аз файзу баракат бошад. омин.